инак дӯстони азиз мутаваҷҷеҳ мешавем ба рақобати варзишгари мо. рӯ меорем ба вазни то 60 кило. ва акнун инҷо лоиқ қутбиддинов барои ҳамон шӯрушавқе ки бино ба пирӯзии Мадина толоро фарогир шуд, ҳамин шӯрушавқ ва ҳамин ангеза ва ҳамин болидарӯҳиро лоиқ идома бидиҳад, ҳадя кунад барои кулли тамошобинон ва ихлосмандони риштаи ҷудо ки алон дар толори баргузории қаҳрамонии ҷаҳони ҷудои миёни ҷавонон ҳузур дорад. хуб ёд дорем лоиқ қутбиддинов варзишгаре ки соли қабл натиҷаи воло нишон яъне чемпиони Осиё дар соли 2023 баъдан инчунин ӯ инчунин ҷоми Осиёро низ ба даст овардааст. дер не ҳамин сол моҳи июл. ва як маротиба ҷоми Осиёро гирифт имсол ва дар чемпионати Лигаи Аврупо иштирок кард. ба ҳар ҳол ин нерӯсанҷӣ ҳоло бубинед ки мураккаб аст. лоиқ ҳоло як даврро паси сар кардааст. Мексикоиро дар даври аввал муоҷиҳӣ бохт кард ва ин албатта ҳоло бо паҳлавоне ки аз Моғолистон аст нерӯ месанҷад. ҳолати бисёр ҳам ҳассос. аз лиҳози натиҷаҳо дастовардҳо лоиқ албатта тафовути зиёд дорад нисбат ба рақиб. Чимата тамоинаге пай дар пай ҳамлаҳо иваз мешаванд. лоиқ шоиста ва ҳунармандона дар ин гилем рақобат дорад. инҷо боз ҳам наздик ба имтиёз буд лоиқ. вале ҳоло камкам намерасад. дифои рақиб хеле ҷохуш ва хуб аст. албатта итминон дорем ки ин гиреҳ кушода мешавад ва лоиқ метавонад ки якбора рақибро ду шона замин бинад. шидо бино ба камфаолӣ ба яргал варзишгари муғолистони ба мағриб буд ва ин албатта акнун ба ҳам. лоиқ хуб аст. дигар бора бубинед ки идомаи корро боз ҳам ҷилавро ба қавле ба дастони худ моҳирона мустаҳкам гирифта сар намедиҳад. ин боиси хубию хушӣ аст. чанд сония дигар ҳамин ҳолатро мегуфтем.
интизор будем, итминон доштем ва ин ҳолат албатта ки доир шуд. ду шона ба замин ниҳод, рақибро мениҳад, мегуфтем ва гуфтаҳои моро амалӣ кард. Лоиқ Қутбиддинов, муборак бошад пирӯзии дуюми варзишгари мо ва воқеан як ҳунари рустамона, як партофти олӣ, муҷалло, диданӣ ва хеле кӯшишҳои шоиста аз ҷониби ана ҳамин чеҳрае ки воқеан ҳам ояндаи дурахшон дорад. бубинед, вазари гирифт, қонеъ нашуд. 15 ё 14 сония дигар то интиҳо монда буд, метавонист вақткашодиҳӣ кунад, вале на. нуқта душона беҳтарин буд. албатта ин ҷилоро мо боз